интиқоли мусофирон ба тоҷикистон. То охири моҳи ноябри соли 2020 ҷамоаи саҳомаи кушодаи ӯзбекистон ҳаво юларӣ барои бозгашти шаҳрвандони тоҷикистон ба хуҷанд тавассути ӯзбекистон имконият фароҳам меорад. парвозҳо аз Москав ва Санкт-Петербург ба Тошканд тавассути парвозҳои ҳавопаймо сурат мегирад. пайдоиши кафолатнокии сарҳад. нарх аз Санкт-Петербург аз 42300 рубл, аз Москав аз 38800 рубл. Санкт-Петербург аэропорт Пулково ошонаи 2 кассаи рақами 20. телефонҳо барои тамос +7 937 590 02 40. мусофирони парвозе ки ба самти тоҷикистон мерафт ба автобус ӯзбекистон имконият фароҳам меорад. мусофирони парвозе ки ба самти тоҷикистон мерафт ба автобус интиқол дода шуда ба нуқтаи ниҳоии хатсайри хуҷанд фиристода мешавад.